Alexander Gersen. The book is sacred, perfection from generation to generation, and the future life is programma Alexander Gersen. دوستان عزیز، дорогие друзья, مهمانان ارجمند و گرامی، уважаемые гости، تشریف یکایک شما را به مراسم با تنتنه افتتاح نمایش دویم بین خلقی کتاب دوشنبه سیمانه خیر مقدم میگویم. Мы рады вас приветствовать на торжественной церемонии открытия второй международной книжной выставки Душанбе. В дарин лахзаи пурхаяджон ба сахна вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Мирзо Шохрух Асрорӣ, мудири шӯъбаи фарҳанги дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Саид Пиров, ҷонишини раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, шоири халқии Тоҷикистон Камол Насруллоҳро эҳтиромона ба саҳна мехоҳам. хоҳиш мекунам. و با کمال احترام سخن را به وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان محترم Мирзо Шохрух Асрорӣ медиҳам. И с большим удовольствием предоставляю слово министру культуры Республики Таджикистан господину Асрорӣ Мирзо Шохрух. Пожалуйста, господин министр. خوشتر ز کتاب در جهان یار نیست، در غمکده زمانه غمخوار نیست، هر لحظه برو و ساعت تنهایی صد راحت است و هرگز آزار نیست. السلام علیکم دوستان عزیز، مهمانان گرامی از کشورهای خارجی، نمایندگان کورپوس‌های دیپلماتی، سراول همه شما را می‌خواستم با برگزاری نمایشگاه دوم بین المللی کتاب دوشنبه از نام هیئت مشاوره وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان خیر مقدم گویم. باعث شادمانی است که امروز ما در اینجا چهره‌های گرم و شناس را می‌بینیم، زیرا اکثر شما اشتراکداران نخستین نمایشگاه بین المللی کتاب دوشنبه در سال 2011 بودید. یادآور باید شد که در نمایشگاه سال گذشته نمایندگان ناشران 8 کشور جهان از جمله جمهوری اسلامی ایران، جمهوری اسلامی افغانستان، جمهوری خلقی خیتای
туркманистон, ҳиндустон, туркия иштирок доштанд. ноширони хориҷӣ зиёда аз 600 номгӯй ва дохилӣ беш 1600 номгӯи китоб ва дигар маводи чопиро ба маърази тамошо гузошта буданд. аз намоишгоҳи аввалин беш аз 14 000 нафар дӯстдорони китоб боздид кардаанд. дар айни ҳол дар намоишгоҳи дуюми байналмилалии китоби душанбе намояндагону ноширони 19 кишвар аз ҷумла ҷумҳурии исломии эрон, ҷумҳурии исломии афғонистон, ҷумҳурии халқии хитой, ҳиндустон, япония, покистон, туркия, россия, беларус, қазоқистон, қирғизистон, молдова ширкат мебарзанд. чун соли гузашта имсол низ дар амин айёми гулшукуфти табиат баргузор намудани намоишгоҳи байналмилалии китоб аз таҳкиму густариши равобити фарҳангии кишвари соҳибистиқлоли тоҷикистон бо кишварҳои ба мо дӯсту қарину бародар дарак медиҳад. дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ, ба ҳамагон маълум аст ки китоб беҳтарин офаридаи тафаккуру тахайюли инсонӣ, муқаддастарин неъмати маънавӣ мебошад, ки ҷаҳони маънавии ҳар шахсро ғанӣ мегардонад. маҳз китоб аст ки мову шумо дониши худро афзун, ақлу заковатамонро сайқал медиҳем. солҳои охир дар кишвари мо бо ҳидояту раҳнамоии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалик раҳмон чопи китоб, рушди китобдорӣ вусъат ёфта истодааст. маҳз бо дастгирӣ ва амру таъкидоти сарвари давлат соҳаҳои табу нашр, китобдорӣ ва тарғиби китоб рӯ ба беҳбудӣ овардааст. китобхонаи миллии тоҷикистон аз бузургтарин ва муҳташамтарин қасрҳои фарҳангию маърифатии пойтахти кишвари азизамон мебошад, ки маҳз бо иқдоми ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардидааст. воқеан бунёди китоби бинои муҳташами нуҳошонаи китобхонаи миллӣ муҳимтарин падидаи таърихӣ дар ҷодаи арзгузорӣ ба китобу китобдорӣ маҳсуб ёфта, далели равшани таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат ва ҳукумати тоҷикистон ба чоп ва паҳн кардани китоб мебошад. маҳз ба хотири ҳифз ва муқаддас доштани рисолати китоб президенти кишвар дар яке аз мулоқотҳояшон бо зиёёни кишвар дар назди ноширони мамлакат вазифаҳои мушаххасу масъулиятдор гузошта таъкид намуданд, ки дар тоҷикистон китобҳое бояд ба нашр расанд, ки рисолати таърихии миллатро бедор карда тавонанд. боиси қалоатмандист, ки ноширони кишварамон баҳри амалӣ гаштани ин мақсади наҷиб қадамҳои устувор мегузоранд. ҷиҳати густариши чопи китоб ва баландбардоштани сифати маводи чопӣ беш аз пеш кӯшишу талош меварзанд. агар ин аз як тараф самараи сол то сол афзудани таҷрибаи худи ноширони ватанӣ бошад, аз ҷониби дигар мо ба пешрафти соҳа тавассути ширкати ноширон дар намоишгоҳҳои байналмилалии китоб, ки ҳамасола дар мамолики гуногун баргузор мегардад, ноил мегардем. ноширони мамлакат дар бисёр намоишгоҳҳои байналмилалии китоб иштирок намуда дар баробари муаррифии дастовардҳои кишвари соҳибистиқлоли худ инчунин таҷриба меандозанд. айни ҳол дар ҷумҳурӣ 60 нашриёт ва 200 чопхона амал мекунанд, ки аз онҳо 8 нашриёт ва 33 чопхона давлатӣ ва мутаносибан 49 нашриёт ва 186 чопхона ғайри давлатӣ мебошанд. дӯстони азизу арҷманд, сабаби асосии аз дуру наздик ба ҳамоии мову шумо як чиз, ин мӯъҷизаи ақлу хиради башарият китоб мебошад. умедворем, ки дар намоишгоҳи дуюми байналмилалии китоби душанбе
ба маҳсули заҳмати тамоми ширкаткунандагон баҳои сазовор дода мешавад. ҳамаи 5 озмуни дар доираи ин намоишгоҳ баргузоршаванда арзиши оливу маҳбубияти китобро пеши назари ҳамагон ҷилвагар месозад ва равобити мутақобилан судманди ноширони хориҷиву ватаниро таҳким мебахшад. бовар дорам ки ширкат дар намоишгоҳ боиси қаноатмандии меҳмонони азизи мо гашта онҳо бо таассуроти неку рангин ба кишварҳои худ бармегарданд. бо ҳамин умеду орзуҳои нек ба ҳамаи шумо оғози намоишгоҳи дуюми байналмилалии китоби душанберо бори дигар муборакбод гуфта бароятон барори кору комёбиҳо таманно дорам. хуш омадед ба намоишгоҳи китоб. ташаккур. تشکر جناب وزیر برای صحبت پرمحتوا و تمناهای نیک و متصدیان و اشتراکچیان نمایش. دوستان ارجمند، اعتمادمان کامل است که برگزاری نمایش عنعنوی دویم بین الخلقی کتاب دوشنبه در روزگار معاصر جامعه تاجیکان یک صحیفه تازه، فرحبخش و افتخارانگیز خواهد بود. Дорогие друзья, мы вполне уверены, что вторая международная книжная выставка Душанбе несомненно станет важной вехой, новой страницей духовной жизни современного Таджикистана. И сейчас я хочу с удовольствием предоставить слово народному поэту Таджикистана, лауреату государственной премии, заместителю председателя Союза писателей Таджикистана Камолу Насрулло. Пожалуйста. تشکر. با درود و شادباشی ها به هر یک شما عزیزان. یک کتاب خوب همیشه عید است. یک کتاب خوب همیشه عید هر یکی ما و شماست. یک کتاب خوب همیشه عید خاندان است. یک کتاب خوب عید مردم است، عید خلق است و مردم تاجیک که از قدیم الایام کتاب را مقدس می شمردند، کتاب را هزاران سال پیش مردم تاجیک، مردم فارسی زبان، مردم ایرانی تبار کتاب را آنقدر مقدس می شماریدند که کتاب را در زیر بالین کودک در گهواره می موندند، زیرا گمان داشتند که کتاب مقدس از همه خطرها کودک را نگاه می دارد. کتاب را همراه خود به راه‌های دور می گرفتند، چون که باور داشتند که آنجایی که کتاب است یگان سیاهی نیست و مثل تومار کتاب انسان را حفظ می کند، نگهبانی می کند. و 1000 سال پیش، 1001 سال پیش استاد رودکی گفته بود که تا جهان بود از سر آدم فراز، کس نبود از راه دانش بی نیاز. مردمان بخردند در هر زمان، راه دانش را به هر گونه زبان گیر کردند و گرامی داشتند. تا به سنگ اندر همه بنگاشتند، دانش اندر دل چراغ روشن است و از همه به بر تن تو جوشن است. Дорогие друзья, я теперь попрошу господина министра, уважаемых гостей, участников, открыть, срезав символическую ленту, вторую традиционную международную выставку книг. Пожалуйста.
Come on,